дунёи рангини варзиш беканор буда доманаш ба чандин намудҳо тақсим гаштааст. барои халқи тоҷик аксаран намудҳои гӯштин ошно буда бештари мардум ба ин намудҳои паҳлавонӣ рӯй меоранд. барои оилаи холназаровҳо низ гӯштин шуғли дӯстдошта буд. қаҳрамони барномаи мо низ дастпарвари намуди гӯштин буда баъдан ивази варзиш мекунад. ҳолнома толе холназаров соли таваллуд 1975 санаи таваллуд 1 май унвонҳо аввалин қаҳрамони ҷаҳон ва ҷоизадори чемпионати ҷаҳони вазнабардорӣ пауэрлифтинг аз тоҷикистон, чемпиони осиёи вазнабардорӣ пауэрлифтинг, ғолиби чанд каратаи мусобиқаҳои байналмилалӣ, мурраббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон. баъди он ки нахуст қаҳрамони ҷаҳони самбо саид момин раҳимов аз як гӯшаи дурдасти тоҷикистон баромад, барои ҷавонони он вақта ин роҳ балад шинохта шуду ҳама рӯй оварданд ба ин нави шӯравӣ яъне самбо. махсусан қаҳрамони барномаи мо толе низ зодаи ин ноҳияи тавлид паҳлавон аст ки дар ин ҷода ҳамқадами ҳамсолон дар риштаи самбо буд. соле ки шодравон саид момин раҳимов чемпиони ҷаҳон шуданд, ман ҳамун сол таваллуд шудам ва бобоям бо он кас шинос буданд, дӯст буданд ва вақте ки ман таваллуд шудам дар хонаи мо буданд, табрик карданд ва эҳтимол дуо дода бошанд. ҳамин хел ман ба гӯштин шурӯъ кардам. ноҳияи он вақтаи савет ва ҳозира Тимур Малик. ҳамин корнамоӣ сеюмин буд ки толе низ рӯй овард ба варзиш. ҳарчанд падар эмомназар холназар мехост писар ба футбол равад, аммо модар орзу дошт ки ҳунари писарро дар нави гӯштин махсусан самбо бинад. падари бузургворам шодравон эмомназари холназар дӯстдори варзиш буданд ва хабарнигори варзиш буданд ва ҳар мусобиқаи байналмилалӣ ки мешуданд аз тарафи дар давраи шӯравӣ ба корҳои ва хизмат ба командировка мерафтанд, ба сафарҳои хизматӣ мерафтанд ва баъди ба 6 сола 7 сола будам сахт мехостанд ки маро ба футбол баранд, зеро дӯстдори футбол будам. вале модарам нахостанд, гуфтанд мехоҳам ки писаронам гӯштингир бошанд. бо ҳамин сабаб азбас ки падару модарам бисёр дӯст буданд ва гапи модарамро ба замин назада моро ба гӯштин бурданд. нахуст қадами толе ба гӯштини самбо гузошта шуд. ҳатто баъди омадан ба пойтахт ҳамроҳи оилаашон солҳои 1985 то 1990 толе дар мактаби варзишии гӯштинҳо манеҷ дар намуди самбо тамрин мекунад. ҷаҳонгир сулаймонов писари мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон маҳмадшариф сулаймонов якҷоя бо толе машқ карданро ёд дорад ва ин рӯзҳоро хуб ба хотир меорад. ман ёд дорам толеҷон қатӣ ҳамроҳ машқ мекардем дар хурди 10-12 сола будем тақрибан. азбас ки он солҳо баъди чемпион шудани шодравон акаи саидмомин раҳимов самбо бисёр шӯҳрати боло дошт, бисёр эътибори баланд дошт, шавқу рағбати кӯдакону наврасонам ба ин намуди варзиш бисёр баланд буд. мо ҳамроҳ машқ мекардем самбо. толе бисёр бачаи пурқувват буд, бисёр бачаи табиатан пурқувват буд, дар хурдиш азимҷуса буд. ҳамроҳ машқ то ҳатто дар мусобиқа баромад кардагӣ ҳар ду мо гӯштин гирифтагӣ мо ҳар рӯз машқ мекардем якҷоя. бо дар мусобиқа дар байни наврасон баромад кардем якҷоя. рӯзе ба хотири дарсҳои вазнабардорӣ мурраббии самбо ӯро ба толори пауэрлифтинг мебарад. аз чӣ бошад яку якбора муҳаббати толе ба вазнабардорӣ зиёд шуд. ман ба толори варзишии штанга ки дар омадам то ҳозир аз ин дигар набаромадам. ҳамин хел дигар ҳаёт дигар шуд.
با خلاصه آمد که اکنون نمودی دوست داشته‌اش را دریافته است. نمودی انتخاب کرده‌اش پاور لیفتینگ. میان سالهای 1940 و 1950 در بریتانیای کبیر نمودی ورزش براه مانده شد که برای وزن سنگین برداشتن از ورزشکار قوه نیروی فوق‌العاده را طلبگار بود. همین سبب شد نوع ورزش پاور لیفتینگ به میان آمد. اصلا در ترجمه این رشته ورزش از دو کلمه عبارت بوده. پاور قوه و لیفتینگ باشد، وزن را افاده می کند. در نمود پاور لیفتینگ هم مردان و هم بانوان نیرو سنجی می نمایند. به طور معمولی نفری که وزن زیاد را می بردارد غالب دانسته می شود. این نمودی ورزش برای ورزشکاران تاجیک نیز آشنا بوده. سالهای آخر توجه نورسان و جوانان به وزن برداری زیاد شده است. خیلی رشد کرده است و یکی از ورزش‌های عمومی گشته است که همه از خرد تا کلان مخصوص бодибилдинг неу ба бардоштани вазн машғул ҳастанд, зеро вазн бардоштан монанде ки дар замин кор кардан имрӯз дар асри 21 ки бисёртар зиндагӣ асосан мо кам ҳаракат аст ва бардоштани вазн танро сиҳатманд мекунад, намеонад ки мушакҳо фарсуда шаванду саломатӣ коҳиш ёбад. ҳамин тариқ толе тамринҳояшро дар намуди вазнабардорӣ оғоз намуд. то солҳое ки дар тоҷикистон буд, толе дар мусобиқаҳои дохилӣ баромад мекард ва ғолиб мешуд. бо сабабҳои норомиҳои соли 1990-91 толе бо аҳли оила ба ҷумҳурии қазоқистон рафт. соли 1993 дар мусобиқаи алмато дар намуди пауэрлифтинг баромад карду он ҷо мақоми аввалро касб кард. дар тӯли 5 соли қазоқистон буданаш ба мақоми сеюми чемпионати қазоқистон мушарраф гардидасту ҳамчунин ҷоми қазоқистонро дар намуди пауэрлифтинг соҳиб шудааст. бахтам хандид ва ба бошгоҳ даромадам ки тақрибан 10 чемпиони ҷаҳон машқ мекарданд дар ҳамон вақт дар намуди пауэрлифтинг. ва гӯем баъд аз 1 сол ман ба чемпионати осиё рафтам ва баъд аз 1.5 сол якумин сафари чемпионати ҷаҳон кардам ки дар он ҷо ҷои дуввум гирифтам. ӯ баъди ба даст омадани соҳибистиқлолии кишвар дубора ба ватан бармегардаду соли 2002 бо ташаббуси ӯ федератсияи бодибилдинг ва пауэрлифтинг бунёд мешавад. аллакай толе баромадашро дар миқёси ҷаҳон оғоз мекунад. шурӯъ гардидани баромадҳои толе аввал дар вазни 82 кило буд ва баъдан вазнро тағйир доду дар вазни 90 кило ба майдони ҳарб шомил гардид. охирон баромадҳояш дар вазни 100 ва ҷамъи 100 килоро ташкил медиҳад. соли 1996 дар чемпионати ҷаҳони финляндия нишонаи нуқраи ин чемпионатро аз они худ кард. соли 1998 ғолиби ҷоми қазоқистон буд. пауэрлифтинг шаклҳои гуногуни вазнабардорӣ ва тарзҳои махсусро доро мебошад. аз ин хотир як варзишкар метавонад дар шаклҳои гуногун ва ҳарбаҳои омехта баромад кунад. ҳамин буд ки соли 1998 дар чемпионати ҷаҳони венгрия толе ҳам медали тилло ва ҳам биринҷиро ба гардан овехт. бо маслиҳати падарам баргаштам ба тоҷикистон, шиносномаи тоҷикистониамро гирифтам ва пагоҳаш парвоз кардам ба чемпионати ҷаҳон ки худоро шукр ҷои аввал шудам ва бисёр боиси хурсандиам буд ки ман тавонистам ки дар ин вақтҳои мушкил соли 98 вақтҳои мушкил буд дар тоҷикистон ба ин мусобиқа рафта ҷои аввал гирифтам ва хеле хушбахт будам. солҳои 2000 бошад дар чемпионати осиё ки маконаш ҷумҳурии ӯзбекистон буд унвони қаҳрамони осиёро аз худ намуд. соли 2005 дар майами америка ки чемпионати ҷаҳон доир мешуд ӯ ба гирифтани мақоми дуюм даст ёфт. як сол пас аниқтараш дар ню-йорки америка миёни варзишкарони касбӣ боз ба зинаи қаҳрамони ҷаҳон расид. ҳамин тариқ 2008 сол боз ба чемпионати ҷаҳони пауэрлифтинг ба паунд 20 америка рафт ва ин навбат дар мақоми сеюм қарор гирифт.
дар ин марҳила ба ҷуз аз баромад толе касби мураббигиро низ пеша намуд. ӯ медонист ки ин касб аз ӯ масъулияти дучандро талабгор аст, аммо ба ҳамаи нигоҳ накарда баробари баромадаш ба шуғли мураббигӣ низ сафарбар шуд. Парвиз Одинаев ғолиб ва ҷоизадори чандин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва иштирокчии бозиҳои паралимпӣ миёни варзишгарони маълул. Парвиз шогирди Толе буда маҳз бо дастгириҳои мурабби Толе рохати бозиҳои паралимпиро соҳиб шудааст. медали маълулон даҳчанду садчанд гаронбаҳотар аст, сангинтар аст, барое ки мо медонем ки ба чӣ роҳҳо мисол ва барои одаме ки дорои маълуле аст, ӯ аз хона баромадан мушкил аст ва он мехоҳад ки ва вақте ки шароите мешавад ки аз хона барояд, аз давлат барояд ба давлатҳои дигар ва соҳиби медал гардаду олимпӣ гардад, ин як гӯё ки як хоби фантастикӣ аст. Парвиз иштирокчии 3 олимпиада аст, вале афсӯс ки то ҳозир мо соҳиби медал нашудем бо сабабҳои гуногун, вале мо то медал нагирем кӯшишҳои худро бас намекунем, то ки имсолам мо бо Парвиз омодагирӣ мекунем барои олимпиадаи 2021 ки дар Токио хоҳад шуд. онари ин мураббии таҷрибадор таваҷҷӯҳи дастаҳои олимпии маъёбони кишварҳои хориҷиро ба худ ҷалб мекард. дар ҳамин радиф Толе дар асоси шартномаи дутарафа ба хулоса омад ҳайати тими паралимпии кишвари Аморати Муттаҳидаи Арабро машқ диҳад. тамринҳои касбии Толе барои тими Аморат дастовардҳои назар асовард. шогирдони ӯ қаҳрамонҳои Аморат ва ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалӣ фаза мешуданд. меҳру муҳаббати ватан боз Толеро ба Душанбе бармегардонад. ҳар коре ки варзишгар мекунад аввал барои ватан аст. дигар моро чизе водор намесозад ки ба назари дигарон ин қадар азоб кашем, ҳолон ки ин азоб нест, ин кори мо аст, вазифаи мо аст. ва вақте ки мушкил мешавад дар вақти машқ, мо фақат як чиз моро водор месозад ки наистем, ин мо барои ватан ин корро мекунем. арзиши гаронбаҳотарин ин ватан аст. Толе ба хулоса омад ки бояд мактаби вазнабардории худро дошта бошад. ин орзу ҷомаи амал пӯшиду маҳз ҳамин толор бо ташаббуси кушода гардид. ин лавозимоти барои варзишгарои ҳарфаӣ аст. ин агар ки гӯи то 100 солам кор мекунад, шикастанӣ надорад, инро мо дар ҳамин ҷо гӯем лавозимоти сохти ватанӣ аст. мо инро худамон дар ин ҷо бо дастҳои худамон сохтем ва заҳмати зиёд талаб кард, вале барои натиҷагирӣ албатта бояд лавозимоти ҳарфаӣ хуби бо сифати баланд бошад. мо ҳама ин чизоро ин ҷо сохтем, таҳия кардем. ин лавозимоте ки барои машқи по аст, ина ҳамаро мо дар ҳамин тоҷикистони худамон сохтем ва аз сифаташ боварии комил дорем. 12 сол аст, якум қадамо дар ҳамин сину сол мемонем. мисол 14-15 аз 14 сола дар арсаи байналмилалӣ мумкин аст баромад кардан. бале, албатта ҳозир мо ягон ҳафта ягон мо фақат бо вазнҳои холӣ машқ мекунем, дар бораи фақат тарзи дуруст, яъне техника. чандин моҳ ба мо лозим мешавад ки техникаи дурустро монем. баъд оҳиста оҳиста техника ки шуд, ҳамаи намуди варзиш 3 қоидаи асосӣ дорад. якум аз худ кардани тарзи дуруст, яъне техника. дуюм меҳнат дӯстӣ, бо роҳи техникаи дуруст меҳнат кардан ва сеюм тайёрии маънавӣ. ҳоло дар толор аз шогирдони хурдсол то варзишгарони касбӣ машқварзӣ мекунад. Хайриддин Ризоев, қаҳрамони ҷаҳони пауэрлифтинг, ҳоло дар ин толор таҳти роҳбарии Толе машқварзӣ мекунад ва бо ӯ будан ва тамрин дар чунин толори муосирро васф менамояд. муддати 10 сол аст ки дар риштаи пауэрлифтинг ҳамчун варзишгари касбӣ тамрин менамоям таҳти роҳбарии Толе Холназар. дар ин муддат ба ман муяссар шуд ки дар мусобиқаҳои осиёвию ҷаҳонии байналмилалӣ иштирок намоям ва сазовори ҷойҳои намоён шавам. нисбати Толе Холназар ҳамчун шахсият амиро гуфтанӣ ҳастам ки вай нахустин ҷаҳонпаҳлавони тоҷик дар риштаи пауэрлифтинг, нахустин шахсе аст ки ин намуди варзишро дар ҷумҳурии мо ворид намуд ва нахустин шахсе аст ки
федератсияи пауэрлифтингро кушод ва дар ин муддате ки федератсия фаъолият мекунад таҳти роҳбарии Толе Холназар якчанд шогирдҳоро тарбия намуд ки дар арсаваи байналмилалӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад карда обурӯ парчами ҷумҳурии моро баланд бардоштанд ва имрӯз нисбати толори наве ки таҳти роҳбарии Толе Холназар кушода шудааст албатта пеш аз ҳама шукри оромии давлат шукри амнияти давлат ки шароити беҳад калон фароҳам овардааст ба ҳарӯи ҳар як шахсият ки сол то сол толорҳои варзишӣ беҳад зиёд шуда истодаанд аз он ҷумла ин толорро ки кушода шудааст ин толор аксенти асосии равона карда шудааст барои варзишгарони касбӣ. Руслан Серазов ғолиб ва ҷоизадори мусобиқаҳои гуногуни байналмилалӣ иштирокчии чемпионати ҷаҳони пауэрлифтинг Руслан иброз медорад ки акнун толори мувофиқи таб пайдо шудааст ва роҳбаладии чунин мураббиёни таҷрибадор имкони ба даст овардани медалро хубтар мекунад. Это наш наставник, наш тренер. Он основатель пауэрлифтинга в Республике Таджикистан. Вот. Он, можно сказать, с малых лет практически с нами, всегда поддерживает, помогает, наставляет, подготавливает к соревнованиям. Вот. И его вклад в этот вид спорта и вообще в развитие спорта в республике очень высок. Вот. Он сам является международным мастером спорта международного класса по пауэрлифтингу. Такой, можно сказать, основоположник и единственный тот, кто начинал именно пауэрлифтинг в республике. И до сих пор продолжает это дело, верен этому делу. Он именно и способствует закладке той базе, которая в будущем даст нам чемпионов Азии, мира и чемпионов на международных помостах. ансор очилов 16-сола писарчае ки аз рӯи гуфтаи мураббиёнаш дар ин сунни соли наврасӣ дар нави пауэрлифтинг ҳам унвони қаҳрамони тоҷикистонро соҳиб шудаасту ҳам унвони мутлақи чемпиониро. аллакай чанд моҳе ки таҳти роҳбарии Толе тамрин мекунад чунин дастовард овардааст. ин аввалин шаҳдҳои толори ҷадид ва кори Толе мебошад. тӯли чанд моҳ мешавад ки бо устод Толе Холназаров машқ таъмин менамоем. устод Толе Холназаров моро ҳамчун шогирд дониста ба мусобиқаҳо тайёр менамоянд. бо ёрии устод мо чемпиони мутлақи Тоҷикистон гаштам. байни ҷавонон ҷои якумро ишғол намуда, байни калонсолон муваффақи ҷои дуюм гаштам. мо аз устод Толе Холназаров бениҳоят миннатдор ҳастем. Толе Холназаров мақсад дорад ки на танҳо вазнабардорон балки ҳайати мунтахаби дигар намудҳои варзишро ба толори ҷадидаш даъват намуда ба таври касбӣ баҳри дурахши ояндаи кишвар онҳоро тарбия кунад. мақсадаш омода кардани варзишгарони касбӣ ва муаррифии ин сарзамини модарист. дар ин ҷода мо низ ба Толе муваффақиятҳои навбанавро таманно дорем.